Ашурали Сафаров 63 сол аст. ӯ сокини ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи шаҳри Нав буда роҳбари хоҷагии Деҳқони Тоҳирро ба уҳда дорад. Ин хоҷагӣ ки асосан аз боғот иборат аст, 10 сол қабл дар майдони 3 гектар ташкил ёфтааст. Пешаи боғдорӣ ба амаки Ашурали аз падару бобояш мерос монда, имрӯз барояш касби асосӣ мебошад. Дарахт худ ба худ дарахт намешавад. Мана ҳамин сол барои озуқаи дарахт ҳар 1 гектар ба додам 250 килограмм суперфосфат, 100 килоги нитроамофос, 250-300 килоги зиёдтар селитра, амяшин селитра. Ами вақти гул бар дода, бо мана баъди гул мева расидан бо камтарак пеш бо дорӯи ҳамин селитра дода, албатта меҳнати калон талаб мекунад. Ана ҳамино мекунем, баъд худо хоҳад мана баъд мева ки шуд, албатта ба мева ба сифат меша шудаги вақт ба бозор ба худаш нишон метиҳад. кишоварзони ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи шаҳри Нав дар парвариши дарахтони мевадиҳанда таҷрибаи хуб доранд ва аз ин фаъолият даромади хуб ба даст меоранд. дар ҷамоати деҳоти истиқлол ҳамагӣ майдони 281 гектар боғу тогзор вуҷуд аст ва имрӯз меҳнаткашони ҷамоати деҳоти истиқлол бо меваҳои тару тоза худ шаҳри Душанберо таъмин карда истоданд. меҳнаткашони ҷамоати деҳоти истиқлол на балки дар боғдорӣ, киштикори сабзавот, полезиҳо ҳам машҳур мебошанд, ки ҳам бозорҳои маҳаллӣ ва ҳам шаҳри Душанберо бо сабзавотҳои тару тоза таъмин менамоянд. деҳқонони ҷамоати чусти ноҳияи шаҳри Нав низ дар самти парвариши боғи гелосу олу, себу шафтолу ва тогзор таҷрибаи бисёрсола доранд ва маҳсули меҳнаташон харидорони худро дорад. айни замон мо дар хоҷагии деҳқонӣ файз 2010 қарор дорем. ин хоҷагӣ дар майдони 1 гектар боғи гелос парвариш карда шудааст ки соли 2010 мана ин то инҷониб ҳосили хуб дода истодааст. ҳамарӯза ба аҳоли шаҳри Душанбе бо меваи тару тоза таъмин менамоем. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои таърихи бою бисёрсолаи боғдорӣ буда, меваҳои шаҳдбори он дар хориҷи кишвар харидорони худро дорад. ҳамзамон маҳсулоти боғоту ангурзори мамлакат қисми ҷудонашавандаи маводи истеъмолии аҳолии ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта, рушди соҳа дар роҳи расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад.